салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. умедворам сиҳату саломат ҳастед. хуб, сар мезанем ба мавзӯи матраҳ кардаи имрӯзаи мо, яъне шаҳват чист. то ба охир бо мо ҳамроҳ бошед. мегӯянд як зан бо шаҳваташ зиёда аз 10 мардро қоил карда метавонад. рост ҳаст ва ё дурӯғ? ва мард бошад бо шаҳваташ чанд занро қоил карда метавонад? шаҳват ин ҳиссиёте аст ки тавассути узвҳои ҷинсӣ мард ва ё зан пайдо мешавад ва ё номида мешавад. шаҳватро на танҳо инсон, яъне одам ҳис карда метавонад, балки қариб ҳамаи ҷонварҳои зинда аз ҷумла ҳайвонҳо, паррандаҳо ва ғайраҳо ҳис карда метавонанд. шаҳват метавонад бе алоқаи ҷинсӣ ҳам низ ба амал ояд. лек одатан дар табиат шаҳват дар ҳолатҳои наздикшавии марду зан ва ё ду ҷинси ҳаммонанд, мард бо мард ва ё зан бо зан пайдо мегардад. шаҳват дар синни соли муайян бо назардошти ба балоғат расидани ҷисми одам ва ё ҳайвон пайдо шуданро оғоз карда, ба пир шудани ҷисм дигар аз байн меравад ва бешаҳват барои алоқаи ҷинсиро кардан ягона ҳавасмандӣ байни нафарон нобуд мегардад. шаҳвати духтар, мард ва ё зан. масалан, духтарон дар синни 8 солагӣ аллакай шаҳватдор мешаванд ва ин нисбатан аз бачаҳо барвақттар аст. писарбачаҳо бошанд дар синни 12 ва ё 14 солагӣ ҳиссиёти шаҳватиро пайдо карда, майл ба алоқаи ҷинсиро пайдо мекунанд. одатан бачаҳо назар ба духтарон сершаҳваттар мешаванд ва як мард метавонад бо шаҳвати худ якбора 2 ва ё 5 занро бо шаҳваташ таъмин намояд. дар байни мардум чунин гап ҳаст ки як духтар ё зан гӯё метавонад зиёда аз 10 мардро қоил карда бо шаҳваташ таъмин намояд. вале мувофиқи таҷрибаҳои биологӣ ва физиологӣ назар андозем, маълум мешавад ки алоқаи ҷинсии зиёди аз занона ҳиссиёти шаҳвонӣ надоранд, балки танҳо амали беҳиссиёт ҳастанд. худ сершаҳвати мардонро дар табиат мушоҳида карда метавонед. масалан, як хурӯз дар як рӯз зиёда аз 50 маротиба алоқаи ҷинсӣ карда 30 ё 100 мурғро бо шаҳваташ гардолуд, яъне бордор мекунад. ё масалан, як буқа ё қучқор дар подаву гала зиёда аз 100 сар ҷинси муқобилашро бордор мекунаду ба ин ҳам ҳатто қоил намешавад. ҳастанд нафароне ки сершаҳват ҳастанд ва ҳастанд шахсоне ки камшаҳват ҳастанд ва инро аз амалҳояшон пай бурдан мумкин аст. шахси сершаҳват асосан бардавом ҷинси азимҷуса ва чашмояшон бозӣ мекунад ва шахсони камшаҳват асосан аз ҳисоби суст будани организмашон камҳаракат ҳастанд ва сархам ва мисли беморон ҳаракат мекунанд. шахсони сершаҳват сернасл мешаванд ва камшаҳватон бошанд заифу наслашон ҳам суст амалкунанда ҳаст. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.